рӯзномаи вилоятии овози самарқанд ки беш аз 35 сол боз мардумро бо рӯйдодҳои муҳим, навгониҳои соҳаҳои сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву маънавӣ ошно месозад, аз ҷиҳати сатҳи пахшу интишор, доираи мавзӯот, шаклу шеваи нигориш ва тарзи муносибат ба воқеияти иҷтимоӣ байни нашрияҳои даврии чӣ вилояту чӣ мамлакат ба мавқеи хоссаи худ соҳиб аст. кормандони рӯзнома муҳимтарин рӯйдод ва ҳодисаҳоро дар гармогармияш фаро гирифта, талаботи муштариёнро нисбати масъалаҳои гуногуни ҳаёти иҷтимоӣ қонеъ мегардонанд. имрӯз рӯзномаи Овоз Самарқанд дар чунин ақида аст ки мо ҳар як маводҳою ҳар як материалҳое ки имрӯз омода мекунем барои хондан, албатта аз нуқтаи назари таърих, аз нуқтаи назари гӯем ки аҳамият, аз нуқтаи назари таърихи, аз нуқтаи назари салоҳият, ман фикр мекунам ки албатта аз дигар материалҳои мақолаҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ёки торномаҳо эълон мекунад баланд аст ва салоҳияти худро дорад, аҳамияти худро дорад. баробари ҳамин бояд гуфт ки имрӯз аудиторие ки моро доимӣ мехонанд аз 50 000 зиёд шуд. хеле ки аз фаъолияти имрӯзаи Овоз Самарқанд равшан аст. барои пеш бурдан, барои тараққӣ ёфтани рӯзнома аз тарафи ҳукумат тамоми шароитҳо, имкониятҳо фароҳам овардааст, махсусан барои озодии сухан, барои фикру андешаҳои худро озод баён кардан. ин ман фикр мекунам ки албатта аз сиёсати хиратмандонаи президенти муҳтараму Шавкат Мирзиёев мебошад ки аллакай ин ҳам барои пешрафти васоити ахбори умум таъсири мусбии худро расонда истодааст. бешак метавон гуфт ки матбуоти даврии мо вазифаҳои худро дар замони истиқлол ба талаботи замона ва рӯҳи иҷтимоии ҷомеа мувофиқ амалӣ мегардонад. дар ин марҳила на танҳо матбуоти даврӣ, балки воситаҳои электронии ахбор низ ривоҷ ёфтанд. ин сохтор пурра бо техника ва технологияҳои инноватсионӣ таъмин гардида, дар натиҷа сифат ва савияи нашрияҳо рӯ ба беҳбудӣ ниҳод. мо баробари имрӯз ки хеле ки аудиторияи ҳар як ин шабакаҳои иҷтимоӣ талабу таклифҳои онҳоро ба инобат гирифта, дар соҳаи масалан гӯем ки маводрасонӣ, дар соҳаи масалан материал додан, албатта аз технологияҳои рақамӣ, аз ақли сунъӣ пурра истифода мебарем. ва баробари ҳамин боз мо дар назди рӯзномаи Овоз Самарқанд махсус студия ташкил кардем ва студияи мо асосан аз ҷавонҳо иборат ҳастанд ва ҷавонҳо дар ин студия маводу материалҳое ки масалан ба рӯзномаи Овоз Самарқанд дода мешавад, шакли визуалии онро омода мекунанд. мо бояд журналистҳо, мо бояд ходимое ки дар ин соҳа фаъолият пеш мебарем, албатта якум ва якум аз нуқтаи назари манфаати халқамо, аз нуқтаи назари манфаати ватанамо бояд ба ҳамон масъалаҳо муносибати худро баён кунем. қобили зикр аст ки дар таъсисёбӣ ва байни воситаҳои ахбори оммавии вилоят соҳиби мавқеи ба худ хос гардидани рӯзномаи вилоятии Овози Самарқанд меҳнати рӯзноманигорони боистеъдод аз қабили собиқ сармуҳаррирони ин нашрия Шодравон Нур Остонзода, Ғафурҷон Маҳмудов, журналистони номӣ Ҳазрат Сабоҳӣ, Бахтиёр Ҷумъа, Зоир Ҳасанзода, Тошкул Азимзода ва дигарон арзанда аст. рӯзнома дар таи 35 соли ҳастии худ барои равшан кардани ҳаёти сокинони вилояти мо, муваффақиятҳое ки дар солҳои истиқлол ба даст оварданд, робитаҳои дӯстӣ, рушди таълиму маданият дар вилоят, бисёр хабарҳои ҷолиби диққат ва мақолаҳои пурмуҳтаво эълон кард. дар озмунҳои ҷумҳурии вилоятӣ иштирок намуда сазовори қалами тиллоӣ гардид. мо дар оянда ҳам умед дорем ки рӯзномаи Овози Самарқанд муштариёни бештар пайдо мекунад, чунки ифодакунандаи ҳамдӯстии халқҳо ва дар ҳамин самт оянда ҳам корҳои нағз амалӣ хоҳад шуд. айни ҳол рӯзнома ба маънои томаш ҳамқадами замон гардидааст. тавре хабар дода будем, аҳли таҳририя бо мақсади фавран ва ба зудӣ ба муштариён расонидани навгониҳо ва баробари ин аз ҳаёти маънавию фарҳангии мардуми Самарқанд огоҳ намудани мухлисони хориҷии Овози Самарқанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ саҳфаҳои махсус созмон дода, тавассути онҳо пахши электронии рӯзномаро роҳандозӣ кардаанд.
ما در برابر مقاله‌های جالب و جذاب در روزنامه دادن شبکه‌های اجتماعی خود را داریم که به واسطه آنها را نیز در برابر کار روزنامه پیش میبریم و خصوصا در اول سال 2025 طرح تارنامه آواز.اوز آواز سمرقند نو گردید و تعدادی مشتریان ما هم در صفحه فیسبوکی و هم در صفحه‌های تلگرامی روزنامه از پیشتر یک چند مراتبه بیشتر گردیدند. امیدوارم که در آینده هم مشتریان روزنامه و هم مشتریان شبکه‌های اجتماعی آواز سمرقند زیادتر می‌گردند و ما را دستگیری می‌نمایند. ما رو با واسطه تارنامه با واسطه شبکه‌های اجتماعی از دیگر مملکت‌ها از جمله از تاجیکستان، ایالات متحده آمریکا، برابر همین از مثلا حاضر خیلی که ما استاتستیک از مملکت‌های آفریقا حتی ما رو می‌خوانند. حتی من در آرژانتین، برزیل، کره جنوبی یا که در فدراسیون روسیه در خطای نیست مواد و متریال‌هایی که با واسطه مثلا تارنامه یا شبکه‌های اجتماعی اعلام می‌شد می‌خوانند و حتی فکرهای خود رو می‌گویند. از این البته ما خیلی خرسند می‌شویم و برابر مسئولیت این رو حس می‌کنیم. маълумат он аст ки имрӯзҳо самарқанд ба як анҷумани бонуфузи байналхалқӣ 343-юми конфронси генералии юнеско мезбонӣ мекунад. зинрӯ бо мақсади саривақт ва ҳамаҷониба инъикос намудани чорабиниҳои ин анҷумани бонуфуз баробари кормандони дигар воситаҳои ахбори умум аҳли таҳририяти рӯзномаи вилоятии овози самарқанд низ саҳми сазовор мегузоранд. чорабиние ки гузаронда шудааст аз салоҳияти баланд доштани халқи мо ва баробари ҳамин аз сиёсати хиратмандона ва дипломатияи ҳамаҷонибаи президенти мо далолат медиҳад ки имрӯз зиёда аз 100 мамлакати дунё айнан дар ҳамин барои гузарондани ҳамин ассамблея ташриф оварданд ва ман фикр мекунам дар ин ҷо низ мавқеи овоз самарқанд ба худ хос аст, чунки мо ҳаракат кардем ва кӯшиш намудем ки воқеъ ҳодисаҳое ки мо дидем гувоҳ шудем ва онро ба ҳамон мухлисои худамо муштариёи худамо расонем. тавре ки аз барномаҳои гузашта хабар доред, рӯзномаи вилоятии овози самарқанд соли ҷорӣ 35-солагии таъсисёбии худро таҷлил намуд ва ба шарафи ин айёми нек аҳли таҳририя барои муштариён тӯҳфаи арзандаеро ҳам омода кард, яъне бевосита бо ҳамон кӯмаки шахсои фидоие ки дар назди овоз самарқанд ҳастанд, бо кӯмаки ҳомиён мо овоз самарқанд аз дидаҳо шунидаҳоро чоп кардем ва аҳамияти ин китоб дар он аст ки дар ин китоб шахсое ки дар назди овоз самарқанд ҳастанд, шахсое ки дар овоз самарқанд кор карданд ё ки имрӯз кор мекунанд, аз зиндагию аз ҳаёти онҳо ҳамон воқеъ ҳодисаҳое ки барои масалан мардум, барои дигар масалан хонандаҳо намунаи ибрат ҳастанд, мо дар ин ҷо акс кардем. Ман фикр мекунам ки албатта ҳар як журналист, ҳар як адиб ё ҳар як мухбире ки дар давоми фаъолияти худ масалан ба воқеъу ҳодисаҳои масалан шавқовар ё ки ибратбахш масалан гувоҳ шудааст, онро барои коғоз оварда имрӯз мана ба шакли китоб нашр шуд ва фикр мекунам ки албатта инам барои зиёд шудани мухлисои рӯзномаи овоз самарқанд хизмат мекунад. боз як масъала дар замони имрӯза ки тарзу равиши ташкили мавсими обуна ба расонаҳои даврӣ умуман дигар шудаасту ибораи маҷбурӣ аз байн рафтааст, мардум бояд донанд ки бе маънавият ҳеҷ як халқ ба муроди дил расида наметавонад, чун маънавият калиди дари даргоҳи камолот аст ва барои дарёфт кардани ин ганҷи бебаҳо ҳар як фард бояд аз нури маърифат баҳравар бошад. овоз самарқанд ин рамзи дӯстӣ ва бародарӣ, рамзи фарохдилӣ. ман фикр мекунам ки албатта мо аз ҳамин нуқтаи назар барои дӯстии халқҳо, барои фарохдилӣ, барои осоиштагӣ, барои сулҳу тинҷиву ҳамдилӣ ва ҳамфикрии мардуми ҳимматбаланди ӯзбекистони азизамон албатта хизмат мекунем ва албатта ҳар касе ки ба рӯзномаи овоз самарқанд обуна мешавад албатта аз маънавият, аз маърифат ва аз масалан гӯем ки дигар манбаъҳои маънавӣ баҳраманд мешавад ва албатта ин худ аз худ барои баланд бардоштани тафаккур, барои васеъ намудани ҷаҳонбинӣ ҳар як ҳамин масалан рӯзномахон яъне хонанда саҳми худро мегузорад.